7 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Ёвон корхонаи истеҳсоли механизмҳои борбардори ширкати мошинсозии Дебанк Тоҷикистонро дар минтақаи саноатии деҳоти Даҳана мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхонаи навбунёд бо иқтидор ва шакли фаъолият дар Осиёи марказӣ назир надошта, бо ҷалби сармояи дохилӣ ва шарикони рушд дар муддати камтар аз 5 моҳ бо маблағи 12 миллион сомонӣ бунёд ёфтааст. бо мавриди истифода қарор додани корхонаи нави истеҳсоли механизмҳои борбардори ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати мошинсозии Дебанк Тоҷикистон 30 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. корхонаи нави истеҳсолӣ аз умраи иншооти ҷашнӣ ба истиқболи 35-умин солгарди истиқлоли давлатӣ маҳсуб ёфта, дар доираи татбиқи ҳадафи 4-уми стратегӣ саноатикунонии бо суръати кишвар бо навтарин технологияи ҷаҳонӣ ҷиҳозонида шудааст. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 80 крани борбардори пуриқтидор буда, дар сурати зиёд гаштани фармоиши харидорон ҳаҷми истеҳсоли он зиёд карда мешавад. имрӯз боиси хурсандӣ аст, ки бо иштироки бевоситаи ҷаноби олии муҳтарам пешвои муаззами миллат корхонаи мо ифтитоҳ гардид. мо хурсандӣ аз он ҳастем, ки соҳибкорон дар ҳар як кушодашавии корхонаҳо муҳтарам ҷаноби олӣ худашон бевосита иштирок мекунанд, дар дастгирии соҳибкорон ҳастанд ҳама вақт. бо фаъолият дар омадани корхонаи истеҳсоли кранҳои борбардор нархи кранҳо дар бозор то 30% поён мефарояд ва барои насб кардан ва хизмат расонидан ба муштариҳо ва кафолати дурудароз хизматрасонӣ ин як дастгирӣ барои мизоҷон мебошад. маҳсулоти корхона ивазкунандаи воридот буда ба содирот низ нигаронида шудааст. механизмҳои борбардори истеҳсолшаванда дар корхонаи навбунёд, ки пас аз озмоишу санҷишҳои мутахассисони соҳа насб карда мешаванд, тавоноии бардошти аз 4 то 12 тонна борро доранд. кранҳои борбардори ин корхона тариқи фосилавӣ низ идора карда мешавад, ки он метавонад кори биносозонро ба маротиб осон намояд. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани корхона, арзиши кранҳои борбардор дар бозор то 30% арзон бояд шавад, зеро то ҳол ин маҳсулот аз берун ворид мешавад. то имрӯз ҳар сол ба ҳисоби миёна ба маблағи то 9 миллион доллари амрикоӣ кранҳо аз хориҷи кишвар ворид мешавад. аз ин хотир кранҳои ин корхона ивазкунандаи воридот ва ҳам маҳсулоти содиротӣ хоҳад шуд. бисёр шудем, ки корхонаи мо имрӯз бо иштироки муҳтарам пешвои миллат мавриди истифода қарор гирифт. аслан корхонаи мо ба истеҳсоли кранҳои борбардорӣ машғул мебошад, ки дар як сол то 80 адад кранҳои борбардорӣ истеҳсолро ба роҳ мондааст. бояд қайд кард, ки кафшергарӣ дар корхонаи мо тариқи махсус ба роҳ монда шудааст, ки пуриқтидории механизмҳои кранҳои борбардориро таъмин менамояд ва мо дар оянда ният дорем, ки болобарҳои дар сохтмон истифодашавандаро ба роҳ монем. тавре гуфта шуд, корхонаи мазкур дар бинои бекорхобидаву валангоре, ки солиёни дароз аз мадди назар дур монда буд, бунёд гардида ба як гӯшаи ободу зебое мубаддал гаштааст. масоҳати умумии корхонаи навбунёд наздики 4000 метри мураббаъ буда, гирду атрофи он сабзу хурам гардонида шудааст. дар саҳни бинои корхона намунаи яке аз кранҳои борбардор гузошта шуда буд, ки бозгӯи иқтидори истеҳсолии корхона ва сифати баланди маҳсулоти он мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ бо фаъолияти истеҳсолӣ ва васли кранҳои пуриқтидори корхона, ташаббуси масъулинро барои ба роҳ мондани чунин иқдоми нек, ки дар пайравӣ ба сиёсати созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти олии кишвар амалӣ гаштааст, муҳим арзёбӣ намуда, барои фаъолияти самарабахши минбаъдаи он дастуру ҳидоятҳо доданд.